шарҳи универсалии даврӣ чист? ин механизми нави шӯрои ҳуқуқи башар буда дар як сол 4 маротиба иҷрои ӯҳдадориҳои 193 кишвари узви Созмони Милали Муттаҳид дар самти риояи ҳуқуқҳои инсонро баррасӣ мекунад. Шарҳи универсалии даврӣ кай пайдо шуд? 5 марти соли 2006 таъсис ёфта, дар асоси маълумоти объективӣ ва боэътимод тафтиши давраи ҳамаҷонибаи рафти иҷрои ӯҳдадориҳо ва масъулияти ҳар як давлати узвро дар самти ҳуқуқҳои инсон фаро мегирад. мақсади шарҳи универсалии даврӣ чист? он барои таъмини пешбурд, дастгирӣ ва ҳифзи ҳуқуқҳои инсон дар амал ва беҳтар намудани вазъи ҳуқуқи инсон дар маҳалҳо равона шудааст. шарҳи универсалии даврӣ кай ва дар куҷо баргузор мешавад? он ба кори худ аз соли 2008 шурӯъ кардааст. ҳар 4 сол ҳолати риояи ҳуқуқи инсонро дар давлатҳои узви Созмони Милали Муттаҳид мавриди баррасӣ қарор медиҳад. кӣ шарҳи универсалии давриро баргузор мекунад? шарҳи универсалии даврӣ аз ҷониби гурӯҳи корӣ иборат аз 47 узви шӯро баргузор шуда, ҳар давлати узв метавонад дар баррасӣ ва гуфтушуниди интерактивӣ иштирок кунад. баргузории шарҳи ҳар як давлати узв аз ҷониби гурӯҳи 3 нафара ба қавли маърузачиёни сегона сурат мегирад. узви маърузачиёни сегона ба таври қуръакашӣ пеш аз сессияи корӣ интихоб мешаванд. оё ташкилоти ғайридавлатӣ метавонад дар раванди шарҳи универсалии даврӣ иштирок кунад? бале, ташкилоти ғайридавлатӣ метавонанд иттилои худро ҳангоми баррасии шарҳ пешниҳод намоянд, ки он ба ҳисобот дар бахши ҷонибҳои манфиатдор ворид карда мешавад. тоҷикистон чанд маротиба дар шарҳи универсалии даврӣ ҳисобот додааст? тоҷикистон тибқи ӯҳдадориҳои худ 3 маротиба дар шарҳи универсалии даврӣ ҳисобот пешниҳод кардааст. бори аввал 3 октябри соли 2011, даври дуюм 6 майи соли 2016 ва даври сеюм 4 ноябри соли 2021. тоҷикистон чанд тавсия гирифт? тоҷикистон дар даври аввал аз ҷониби 42 давлати узви Созмони Милали Муттаҳид 137 тавсия, дар даври дуюм аз 71 давлати узв 203 тавсия ва дар даври ниҳоӣ аз 80 давлати аъзо 234 тавсия гирифтааст. оё тоҷикистон тавсияҳои гирифташударо иҷро кардааст? тибқи ҷанбасти даври якум дар тоҷикистон миёни ташкилоти ҷамъиятӣ ва ҳукумати кишвар муддати 1 сол барои таҳияи нақшаи миллӣ оид ба иҷрои тавсияҳои шарҳи универсалии даврӣ машваратҳо баргузор шуд. бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 3 апрели соли 2013 бори нахуст дар таърихи кишвар нақшаи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба татбиқи тавсияҳои шарҳи универсалии даврӣ барои солҳои 2013-2015 тасдиқ гардид. нақша аз 40 банд иборат буд. дар натиҷа аз ин миён 10 тоаш пурра иҷро, 19 тоаш қисман ва 11 тоаш иҷро нашуданд. баъд аз шарҳи давраи дуюм нақшаи миллии амал барои солҳои 2017-2020 таҳия шуда аз 33 банд ва 80 зербанд иборат буд, ки дар натиҷа 5 банди он иҷро шуда, 5 банди дигар иҷро нашудааст. 22 тоаш қисман иҷро шудааст ё иҷро шуда истодааст ва оид ба як банд маълумот кофӣ нест. даври сеюм, ки моҳи ноябри соли 2021 баргузор шуд, нақшаи амали он дар соли ҷорӣ амалӣ мешавад. шарҳи универсалии даврӣ барои инсонҳо барои чӣ лозим аст? он механизми ягонаи назорати ҷамъиятии байнахалқӣ дар самти риояи ҳуқуқҳои инсон буда давлатҳои узв наметавонанд аз иҷрояш саркашӣ kunанд. яъне шарҳи универсалии даврӣ ба шумо ҳамчун инсон ва шаҳрванд имкон медиҳад, ки тавсияҳои худро барои ҳифзи ҳуқуқҳоятон дар сатҳи қонунгузорӣ ироа карда ва дар амал татбиқ намудани онҳо саҳмгузор бошед.